вай хело зебо аст ва хеле бӯи хуше дорад. лекин дар охир чӣ? зиёд баъд аз 1 моҳ. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. чанд саволе ба шумо дорам. шумо чӣ мехоҳед? чӣ хоҳиш доред? ба куҷо рафта истодаед? чӣ мехоҳед ба даст оред? чӣ аст он чизе ки шумо дунболаш ҳастед? чӣ ҳаст он чизе ки шумо орзу доред? ин саволҳоро ба худатон диҳед. чӣ гунаанд мақсадҳои шумо? оё аз ҳамсари зебое орзу доред? ки ин имрӯзҳо хело паҳн шудааст. ҳамсаре ки ҳама ба сӯяш нигоҳ кунанд ва шумо бо сари баланд ҳамроҳаш ба берун бароед? оё аз қасри зебову боҳашамате орзу мекунед? ё аз маблағи зиёде ки тамомнашаванда аст? ин аст он чизҳое ки шумо орзу доред? ин аст оне ки шумо дунболаш ҳастед? не, албатта не. барои он ки ҳамаи ин ҳоло ҳам кам аст барои шумо. шумо мехоҳед боз замини калоне дошта бошед ва ё ҳатто ҷазираи шахсии худро бояд ки дошта бошед. агар ин аст орзуҳои шумо, пас шумо фиреб хӯрдед. шумо фирефтаи ин дунё шудед. ин дунё бо зебогиҳои худ шуморо ба доми худ бурдааст. ба дурустӣ ки ин зебогиҳои дунё шуморо фиреб додааст. медонед худованд зебогиҳои ин дунёро чӣ гуна васф намудааст? зебогии ин дунё ба монанди гуле аст ки баъд аз боридани борон мешукуфад. вай хело зебо аст ва хеле бӯи хуше дорад. лекин дар охир чӣ? зиёд баъд аз 1 моҳ ин гул пашмурда ва хушк мешавад. баъд чӣ? баъд ҳаваси шумо нисбат ба вай кум мешавад. монанди он ки гӯё ин гул ҳеҷ гоҳ вуҷуд надошт. не, ту чӣ мегӯӣ? ин гуна нест. не, ман бойгариро баъд мебинам. камтарист. худованд дар қуръон мегӯяд ки шумо бойгариро бо меҳри тамомнашаванда дӯст медоред. нигаред ба сураи фаҷр ояти 20. мо дунболи партов ҳастем. ба чизе дода шудаем ки рӯзи онро хоҳем партофт. фаромӯш накунед ки агар мо тамоми умри худро барои ин сарф кунем, худованд моро ҳам дар ин дунё ва ҳам дар охират шарманда хоҳад кард. ва ин шармандагӣ болои мост то он даме ки тавба кунем ва боз дубора ба сӯи Аллоҳ баргардем. оё мо онҳоро надидем ки ин дунёро интихоб карданд ва худованд онҳоро шарманда сохт? оё мо онҳоро фаромӯш кардем? оё ин барои мо басанда нест? ҳасан албасрӣ мегӯяд: азизонам, дунболи охират бошед, барои ободии охират кӯшиш кунед. зеро ман надидам нафареро ки ин дунёро интихоб карда дар он дунё чизе ба даст орад. лекин онҳое ки охиратро интихоб карданд, онҳое ки барои ободии охират кӯшиш мекунанд, ин дунё худ аз қафои онҳо равона аст. ба худатон савол диҳед ки барои кадом кор бештари вақтатон сарф шуда истодааст.